дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. барномаи гирди як дастаро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе оғоз мекунем. ба кадом хотир? Ба он хотир ки имрӯз як дастае ки 23 сол дар ин майдонҳо ҳунарнамоӣ мекунад байни собиқадорон аз нав чемпион гардид ва мақсади мо ҳам ҳамин аст ки бифаҳмем ки дар ҳайати ин даста кӣ бозӣ мекунад. вақте ки бо ҳайат шинос шудем, бисёрии онҳо пештар дар дастаи мунтахаби тоҷикистон ҳунарнамоӣ карданд. бо мо бошед. чемпиони тоҷикистон байни собиқадорон имсол хеле тезутун гузашт ва дар он Рамис Испечак ғолиб омад. дар даври нӯҳуму охирин Рамис Испечак бе ягон бохт бо дастаи давлатсодиқи ноҳияи восе ба майдони бозӣ омад. пеш аз оғози вохӯрӣ капитани дастаи Рамис Испечак Баҳрулло Давлатов ба ҳайати дастаи меҳмон либоси варзишӣ ва кафши варзишӣ тӯҳфа намуд. дастаи Рамис Испечаки шаҳри Душанбе ҳамеша таваҷҷӯҳи мухлисони футболро ба худ мекашад. дар гузаштаи наздик барои тамошои бозии ин даста бо клубҳои гуногуни мамлакат варзишгоҳ пур аз мухлисон мегардид. имсол бемории COVID-19 ба мухлисони ин даста имкон надод ки бозиҳояшро дар варзишгоҳ тамошо кунанд. тавре гуфтем, имсол ҳам футболбозони Рамис Испечак бозии ниҳоят зебо нишон дода пеш аз муҳлат соҳиби унвони чемпионӣ шуданд. این سال در مسابقه سابقه‌داران بین سابقه‌داران چمپیونات تاجیکستان بین سابقه‌داران گذاشته است. در اینجا 9 دسته اشتراک نمودند. همه دسته‌ها قریب برابر هستند. در میدان خود همه برابری بازی میکنند. اینا گفتنی هستند که ما یکی از دسته‌های پرقوت این سابقه‌داران میباشیم و از 8 بازی 8 غلبه به دست آورده بودیم. میکنم که این در حقیقت یک چیز خوبی هست که هم صداقت بین وتران ها هم اونهایی که سابق بازی میکردن. من میبینم که در حیاتی دسته شما بسیار بازیگرانی هستن که در حیاتی دسته منتخب تاجیکستان بازی کردن. اینها رو از کجا یافتید؟ اینها همه بازیگران پیشینه از دسته تاجیکستان میباشند بسیارشان و مانند سهراب، حمیدov، خرم نوذری و بختیار صوفی هستند که این دسته چند سال شد ما با هم بازی میکنیم و این چمپیونات سابقه‌داران یک خوبی دارد که بین دیگر واخوری‌ها برپا میشود و یکدیگر رو میبینند. خب شما با دیگر دسته ها من دیدم که biraz توفه ها سپرید. این چی توفه ها هستند؟ برای همین دسته ها؟ نه، این آخرین بازی هست. با این دسته ما هر سال هم خیلی تامین گرفتن که آخرین بازی بین دسته ها میگذارد از طرف فدراسیون فوتبال تاجیکستان و هم کمانده که نو با هم چمپیونات همراه می شود. با این دسته ها کاستوم سپارتین کاستوم و بوتی تحفه نمایند که سال آینده با و مسابقات بیایند کنند حاضر شوند. سال روان از تأسیس کلوب فوتبال سابقه‌داران رمیس اسپیچاک 23 سال پور شد. در حد اون بهترین فوتبالبازانی که هنرنمایی‌اشان را در دسته‌های کسبی به انجام رسانیدند بازی می‌کنند. از حیث این دسته تقریبا 9 نفر بازیگران سابق دسته منتخب تاجیکستان را که قبلا بازی می‌کردند شناختیم و بازی‌اشان تا هنوز زیباست و دلچسب. در این قطار سوهراب حمیدوف، شجاعت نیعمتов، عادل ارگاشев، یوسف ربیев، بهادر صوفیев، منصور حکیمов، لویق نوریدینов، خرم ناظری و انور نورقلوف را نامبر کردن ممکن است. شما چگونه اینقدر بازیگران بهترین رو در دستتون جمع میکنید؟ ما قریب که 20 سال زیاد شد در همین بازی اشتراک هستیم. بازیگران بهترینی که در از فوتبال دور میشوند با سن سال ما برای چیز بازیاشون گم نکنن گفته با خود جلب میکنیم و یک دسته نقد تشکیل کردیم و بازی کرده شده. شما همیشه غالب به یگان دسته دیگر هست که از شما بهتر بازی میکنن؟ نه، دسته ها هستن، همه دسته ها نه، که از ما بسیارتر چی میگن نه تجربهشون بالاتر است از شما.
имрӯз дар ҳайати дастатон ман дидам бисёр бозигарони дастаи мунтахаб ҳастанд. Кадомашон фикр мекунед ки ҳоло аз нигоҳи ҷисмонӣ ҳоле каман пурқувват ҳастанд? ба хелам ҳамаашон Суҳроб Ҳамидов бисёртар, ман Юсуф Рабиев, Одил Эргашев ҳама дар ҷисми бозӣ ҳастанд. тайёр ҳастанд. Имрӯз имсол дараҷаи ин чемпионат боз беҳтар шудааст? аз ҳар сола беҳтар шудагӣ. боз як чиз дигарро мехостам. Хуб мо медонем ки дастаҳо вақте ки бозӣ мекунанд як маблағ мегиранд, сарфароз мешаванд. Ҳамин чиз дар байни собиқадорон чӣ хел гузошта шудааст? Ягон ҳавасмандӣ ҳаст ё ки не? аз тарафи мо ҳавасмандӣ ҳаст. Чӣ масалан? маблағи пулӣ кам дастгирӣ мекунем. яъне ман агар омода бозӣ кунам метавонам ки аз дастаи шумо маблағ гирам. маблағ баъд сари либос бигирем, метавонем рӯбаланд мекунем. шона сарпарасту ҳастанд? худомон ҳастем. бале, сарпарастии дастаро ширкати Рамис Испечак таъмин мекунад ва Зуҳал Хайриддинов дар он саҳми беандоза мегузорад. имрӯз дар майдон бозии баробар тантана дошт. дастаҳо аз ҳам қафо намонда бозии зебо нишон медоданд. ғайратали меравандов, иззатулло исҳоқов ва аъзам муҳаммадҷонов дарвозабони ин даста маҳорати олӣ нишон медоданд. суръати баланди бозигарони Рамис Испечак ҳамеша хатарро дар назди дарвозаи меҳмонон зиёд мекард. дар мусобиқаи имсолии собиқадорон ба ғайр аз ин ду даста ҳамчунин хатлони бохтар, равшани кӯлоб, фирдавс чили душанбе, ҳосилоти фархор, шери восеъ, хайри ваҳдат ва собиқадорони шаҳри душанбе иштирок карданд. баҳрулло давлатов, раиси кумитаи собиқадорони федератсияи футболи тоҷикистон ва капитани Рамис Испечак тамоми кӯшишро ба харҷ дод то бозиҳо дар сатҳи олӣ барпо гарданд. Суҳроб Ҳамидов, хеле шуд ки ман шуморо медидам ки дар майдони футбол бозӣ мекардед. ҳоло мебинам ки хеле хуб, фикр мекунам ки суръататон дигар нашудааст. хуб, ин чӣ бозӣ? суръатамон дигар нашудааст, вазнамон дигар шудааст. пеш аз ҳама ба Федератсияи футболи ҷумҳурӣ миннатдории худро баён мекунам ки ҳамин мусобиқаи собиқадоронро чанд соли охир шуд ташкил мекунанд ва дар ин бозиҳо ҳама собиқадороне ки пеш дар Лигаи олии Тоҷикистон бозӣ мекарданд дар ин ҷо ҷамъ омада бозӣ мекунанд. якдигариро дида хеле ҳам шод мешавем. Суҳроб Ҳамидов 14 августи соли 1975 ба дунё омадааст. ҳамлагар дар дастаҳои бофанда, Шахтёри Беларус, Регри Тадаз, Варзоб, бозрасии давлатии автомобилӣ, Экс-Баслузетси Қазоқистон, Химаи Душанбе ва Энергетик бозӣ кардааст. чемпиони Тоҷикистон 3 маротиба, соҳиби ҷоми Тоҷикистон 3 маротиба, соҳиби ҷоми президенти конфедератсияи футболи Осиё 1 маротиба дар соли 2005, соҳиби медалҳои биринҷии чемпионати Беларус, беҳтарин нишонзан дар солҳои 2004-2007. дар ҳайати дастаи мунтахаб 14 бозӣ гузаронида 5 тӯб задааст. соҳиби ҷоми даъвати конфедератсияи футболи Осиё дар соли 2006. рости ман қисми аввали бозии шуморо дидам. шумо аз баъзе дастаҳои лиги олӣ ҳоло ҳам хубтар бозӣ мекарду, баъдтар не? аз соли 2021 ба ягон даста шомил шавем мегӯед? ҳатман бояд дохил шавед ва бозӣ кунед. хуб, чӣ гуна аст? дастаҳо хеле зиёд ҳастанд, фикр мекунам. дастаҳо 9 даста аст имсолаша. бо соли дигар кӯшиш карда истоданд ки дастаҳо бо зиёдтар шаванд. имсол аз хуҷанд даста набуд, аз Регар даста набуд, аз Исор даста нест ва дар он ҷо ҳам бозингарон бисёранд ва соли оянда кӯшиш мекунанд ки онҳо ҳам қабул шаванд ба ин мусобиқа. чанд маротиба бо Рамис Испечак шумо чемпион шудед? бо Рамис Испечак дуюм бор мана ин бозиро ғалаба кунем, бори сеюм чемпиони собиқадорон мешавем. муваффақият. саломат. Одил Эргашев ҳамеша дар хати ҳимояи дастаи мунтахаби Тоҷикистон нақши калидӣ мебозид. ҳанӯз дар ёдам ҳаст ки чӣ тавр аз дастаи олимпӣ ба асосӣ гузашта дар ҳайати дастаҳои беҳтарин бозӣ мекард. дастаҳои Варзоби Душанбе, Ска Помир, Елимаи Қазоқистон, Жаштик Алтини ин кишвар, Регар Тадаз, Истиқлол ва Равшани Кӯлоб аз ҳунари ин бозингар баҳра бурдаанд. ӯ чемпиони дакратаи Тоҷикистон мебошад. дар ҳайати дастаи мунтахаби мамлакат 24 вохӯрӣ гузаронида 1 гол задааст.
дорандаи медалҳои тиллоии ҷоми даъвати конфедератсияи футболи осиё дар соли 2006. аз ӯ ҷавонтаринҳо ҳам дар ҳайат ҳастанд. мегӯянд ки футболбозони дастаи Рамис Испечак маблағи хеле хуб мегиранд. ин рост аст ё ки на? Рост аст, рост. Маблағи хуб мегиранд. яъне маош мисли футболбозоне ки дар дастаҳои лиги олию лиги якум бозӣ мекунанд. ҳамин хел аст? Ҳамин хел аст, ҳамин хел аст. ҳавасмандии шумо чи аст ки имрӯз мебароед футбол бозӣ мекунед? ҳавасмандии мо дар он аст ки мо чанд сари сол футбол бозӣ кардагӣ омадагем. мисол лигаи якум, лигаи олӣ. баъди вай мисол чӣ шидем, ветеран шидем. дар дастаи Рамис Испечак барои саломатӣ меем бозӣ мекунем. инҷо бозигароне ки мисол пеш дар ҳайати дастаи тоҷикистон бозӣ мекунанд, бо шумо бозӣ мекунанд, бо ҳамоно бозӣ кардан як кайфият дорад ё на? хеле кайфияти нағз дорад. футболистои беҳтарин Суҳроб, Ҳамидов, Баҳрулло Давлатов, бозигарое ҳаст ки мисли Рустам Хоҷаев, футболистои нағз бисёр аст. мо бо онҳо бозӣ мекунем, хеле кайфият мегирем. дар ҳақиқат инҷо мебинам ки Рамис Испечак мегӯянд аз 8 бозӣ 8 ғалаба ба даст овард. дигар дастаҳо сусттар ҳастанд аз дастаи шумо? Не, дигар дастаҳоам хеле пурқувватанд. дастаи Хатлон пурқувват, дар дастаҳо Хуршед Маҳмудов бозигарои хуб бозӣ мекунанд. дастаи Равшани Кулоб, дастаи нағз, бозигарои нағз хеле ваям пурқувватанд. дар дастаи мо бисёр бозигарои бозӣ кардагӣ мисли бо Анвар, Норқулов, Ибрагим Рабиев бозигарои нағз бисёртар ҳастанд. барои вай со камакак мо ғолиб мебинем. Юсуф Рабиев то ҳанӯз сурати худро гум накардааст. ин дар бораи боз як бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст ки дар ҳайати Рамис Испечак бозӣ мекунад. аз як гӯшаи майдон то гӯшаи дигар мисли ҷавонон бо суръати баланд медавад. раҳмат мегӯям ки ба федератсияи футболи Тоҷикистон ки моро футболисторо аёдшон намебуроранд, ҳам хеле чемпионати мобайни мусобиқарон мегузаронанд. ин даста мо бо дигар собиқадорон вомехӯрем, бозӣ мекунем, пешина бозиҳомонро ба ёд мебиёрем. дар ҳайати дигар дастаҳо ҳам фикр мекунам ки дигар собиқадорон инчунин онҳое ҳастанд ки дар лиги олии чемпионати Тоҷикистон бозӣ карданд. ҳамин тавр? албатта анаи дар дастаи Содиқ Ғайрат Мирахмедов ҳастай, Исоқов Иззат ҳастай, чанд бозигарои дигар пешина бозӣ кардагианд дар лигаи олӣ. ин як вае ки аз футбол дур нашавем, ай рафиқо дур нашавем, вохӯрем, бисёртар ҳам хеле мусобиқаҳо гузаронанд, мо хурсанд. Юсуф Рабиев 24 майи соли 1979 ба дунё омадааст. ӯ ҳам ҳамлагар аст. дар дастаҳои Варзоб, Регари Тадас, Хуҷанд, Истиқлол, Вахш, Авиатор ва Парвоз ҳунарнамоӣ кардааст. чемпиони Тоҷикистон 6 маротиба, соҳиби ҷоми Тоҷикистон 8 маротиба, соҳиби ҷоми конфедератсияи футболи осиё 1 маротиба дар соли 2006. беҳтарин бозигари Тоҷикистон дар солҳои 2008-2010 ҳисобида шудааст. беҳтарин нишонзани мавсимҳои футболи соли 2010 ва 2011 мебошад. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 40 вохӯрӣ гузаронида муаллифи 15 гол гардидааст. соҳиби медалҳои тилло ва ҷоми даъвати конфедератсияи футболи осиё дар соли 2006. дар бораи ҳар кадоми ин бозигарон ҳар қадар сухан гӯем имтиҳон нахоҳад дошт. тавре гуфтем шумораи чемпионҳои Тоҷикистон дар ҳайати ин даста хеле зиёданд. заҳматҳои Қурбон Воҷиев низ дар комёбии Рамис Испечак арзанда аст. вохӯрии баъди дастаҳои Рамис Испечак ва Давлат Содиқ бо ғалабаи навбатии дастаи соҳибони майдон бо ҳисоби 3-2 ҷамъбаст гардид. ду тӯбро аз дастаи ғолиб Шуҷоат Неъматов ва як голи дигарро Суҳроб Ҳамидов ба нишон расониданд. аз дастаи Давлат Содиқ Иззатулло Исоқов ду тӯбро ба номи худ сабт кард. ба ҳамин тартиб мусобиқаи имсола ба нуқтаи ниҳоии худ расид. хеле шуд ки мо шуморо дар майдонои футбол надидем. чанд сухан мумкин мухлисон мепурсанд ки ҳозир Иззат чикор карда истодааст, ба чӣ кор машғул еду дар бораи ин мусобиқае ки мегузарад?
то ҳол мо футбол дур нашидаем. Ака дар дастаи бонуони равшани клуб сармураббӣ шуда кор мекунам ва инак аз дастаи собиқадорони давлат содиқов нояи босеф футболи худро давом дода истодаам. хуб муваффақиятот чӣ хел аст? хеле хай аз соли гузашта хеле беҳтар аст. дар бораи дастаҳое ки бо шумо бозӣ карданд чӣ мегӯед? Чанд ғалаба доред, чанд бохт? навобаста аз ғалабаву бохт беҳтарин мусобиқа байни собиқадорон байни якдигарфаҳмӣ ҳурмати иззати байни собиқадорон мо аз ин шудем, навобаста аз бурду бохташ. имрӯз шумо гол задед ба дарвозаи чемпион. Чӣ гуна шудед? ҳама гол бо ёрдами даста мешавад, навобаста ба як футболбоз. ин ҳама аз дастгирии футболбозони дастаи мо буд. ма ду гол ба дастаи ариф задам. мо шахсан аз номи худам аз номи дастаи навтасики содиқи давлат мебошад миннатдории худро ба федератсияи футболи ҷумҳурӣ ки барои мо собиқадорон ин чемпионатро мезгаранд хеле хурсанду шодонем. мо ҳаракат мекунем бо дар оянда барои дастҳои наврас ба мо як намуна ше ки мо собиқадорон чӣ хел бозӣ мекунем аз мо ибрат гирифта байван бозиҳои наз нишон диҳанд. ин бозӣ чӣ хеле ки мо дидем бо натиҷаи 3-2 ба нафъи Рамис Испечак ҷамъбаст шуд ва Рамис Испечак ғалабаи нӯҳуми худро яъне пайдарпаи худро ба даст овард ва чемпиони мутлақ гардид. ба ин нигоҳ накарда дараҷаи футбол байни собиқадорон хеле ҳам диданӣ буд ва ҳамчунин баланд буд дараҷааш. аз ин хотир дӯстони гиромӣ фикр мекунам ки дар ҳама синни сол футбол бозӣ карда мумкин аст ба футбол машғул шавед. мо ҳам барномаи имрӯзаи гирди як дастаро дар ҳамин ҷо ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.